яке аз сабабҳои барпо хӯрдани оилаҳои ҷавон ин дахолати хонаводагӣ аст. вақте ки як оилаи ҷавон барпо мешавад, дар ин оила ду нафар аз ду оилаи мухталиф ҳастанд ва ҳар оила роҳу равишу тарзи усули зиндагии худашро дорад. ва вақте ки ин ҷавонҳо оилаи нав барпо мекунанд, барои инҳо як муддат дар кор аст ки як роҳу усули зиндагии худашонро пайдо кунанд, ба якдигар одат кунанд. вале дар ҳамин ҳолати нозук, дар ҳамин ҳолате ки ино нав оила барпо кардагӣ ҳастанд, мутаассифона бисёр вақтҳо чӣ аз тарафи оилаи мард ва чӣ аз тарафи оилаи зан дахолат сар мешавад. аз тарафи оилаи мард мегӯянд мисол алои чашм мезанад гир, сиёсаташ шинон, занам мегӯянд ки пас набиё. аз ду тараф маслиҳатҳое медиҳанд ки аслан барои ин оилаи ҷавон муфид нест. вақте ки аз ду тараф рӯи ин оила фишор зиёд мешавад, он вақт ин ҷавонҳо қудрати ин фишорро вақте ки дигар надоранд, аз ҳамдигар ҷудо мешаванд. шояд онҳо якдигарро дӯстам доранд, яъне ки баъд аз ин шояд ва ё дар дигар бахтҳошон ин меҳру муҳаббате ки дар аввалин бахт дидан пайдо карда натавонанд, вале бо гапи падару модару хешу табору ақрабову ҳамсояву дигару сеё инҳо ҳамин оилаи худашонро ба ҷудоӣ мерасонанд. чӣ кор кунем ки дар ҷомеаи мо талоқҳо кам шаванд? яъне ки дар як муддати аввале ки ин оила барпо шудагӣ аст, умуман дахолат накунем. ба ин ҷавонҳо вақт диҳем ки бо якдигарашон одат кунанд, вақт диҳем ки характерҳои якдигарашо омӯзанд. ва инҳо бовар кунед, аз мову шумо ҳам хубтар метавонанд зиндагӣ барпо кунанд, метавонанд оилаи солиму дуруст барпо кунанд.